салом дӯстони азиз, боз як навгунӣ барои соли нав. ёлка рост карда истодам. консертҳо мешавад. вақте ки консертҳо шуд, полни пурра ба навор мегирем, пешкаши шумоён мегардонем. дӯстон, аз шумо намин дастгирӣ ки лайк монда поделиться кардам. барои чӣ? барои оне ки дигароям аз навори мо бохабар мегардад. дӯстон, санҷар медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. ин буд як навгунӣ дар шаҳри Кониводон. зинда бошедон ҳамутон. якҷон ташаккури зиёд.